дуруд ба ҳамаи шумо дӯстон ва ҳаводорони варзиш. Инак муҳимтарин хабарҳои варзишии давоми ҳафтаро манзури шумо мегардонем. Шурӯъ мекунем аз Лигаи Чемпионҳо. Бозии дастаҳои футболи Реал Мадрид ва Манчестер Сити яке аз рақобатҳои ҷолибтарини даври плей-офф ё гузаришӣ маҳсуб меёбад. Рақобати ин ду клубро финали барвақтии Лигаи Чемпионҳо низ ном мебаранд. Ҳар ду даста дар ҳаштгонаи аввал ҷой наёфтанд ва барои баромадан ба даври ҳаштагниҳоӣ боз як даври дигар рақобат мекунанд. Ду рақиби азалӣ дар солҳои охир Реал ва Манчестер Сити боз дар рӯбарӯи ҳамдигар қарор гирифтанд. Пеп ва Анчелотти соли чорум аст ки пай ҳам рақиби ҳамдигар мешаванд. Дар ин бозӣ шаҳриҳо ду маротиба ба пеш баромаданд, аммо мадридиҳо гурги борон диданд ва аз ҳар як мушкилиҳое баромаданд ки ду голи Ҳоланд чияй. Хулас Мбаппе як голи зебо зад. Намедонам тасодуфӣ шуд ё ҳамлагар дар ҳолати афтидан ба тӯб расид ки гол шуд. Дигар давомашро худатон диден. Ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам. Гуфтани як гап ҳаст. Диас ки як замон дастпарвари Манчестер Сити буд, гол зад ва боз англисҳо аз дасти ҳамватани худ шата хӯрданд. дар ҳоле ки Реал голи задаи худро ҷашн мегирифт, як нафар аз Тоҷикистон бо парчами худ дар варзишгоҳи Иттиҳод қарор гирифт. Офарин ба он тоҷики ватандӯсте ки парчамро то ба варзишгоҳи Иттиҳоди Англия бурда расонид. Ин охирин кор нест. Ман Сити ва Реал Мадрид рӯзи 19 феврал боз вомехӯранд. Бозии ҷавобӣ байни дастаҳои футболи Реал ва Манчестер Сити чӣ гуна ба анҷом меёбад? Агар ҳар нафаре ки ин пешгӯиро дуруст анҷом дода тавонад, мо бо тӯпи Формула 55 онро қадрдонӣ мекунем. Агар дастаи Ҳоланд ғалаба карда ҳам натавониста бошад, аммо худи ин футболбоз дар Лигаи Чемпионҳо рекорди нав гузошт. Эрлинг Ҳоланд дар 48 бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо 49 гол задааст, ки ин беҳтарин натиҷа аст. Ҳатто Златан Ибрагимович дар Элче ин гуна гол назадааст. Ҳоланд дар сурати задани боз як ё ду голи дигар метавонад аз Терри Анри низ пеш гузарад. Беҳтарин нишонзани Лигаи Чемпионҳо ки аст? Ҳар нафаре медонад, дар поёни ин комментария бинависад. Дӯстон, ин ҳафта дар олами бокс як муждани кишвари мо Шавқат Раҳимов, ки як замон қаҳрамон ҷаҳон шуда буду, ҳатто камарбанди ташкилоти IBF-ро ба даст оварда буд, чунон аз дасти рақибаш муш хӯрд, ки ба қавли гуфтаҳои мардум ба фикрам як ҳафта ба худ наомад. Шавқат Раҳимов бо муждани амрикоӣ Ҷастин Полдо ба ринг баромад ва нокаут шуд. Тавре гуфта мешавад, варзишгари 30-солаи мо пас аз ин бохти вазнин, ки сеюмин дар корномаи худ маҳсуб меёбад, ба корномаи варзишии худ хотима мебахшад. Лоиқ Раҷабов ягона варзишгари тоҷик аст, ки дар UFC дар соли 2025 ҳанӯз баромад накардааст. Тибқи охирин хабарҳо, Лоиқ бо ин ташкилоти пурнуфуз шаҳрномаи нав барои 4 рақобати дигар ба имзо мерасонад. Аммо Раҷабов акнун дигар дар вазни 70 не, балки 77 килограмм баромад мекунад. То ин замон варзишгари мо дар UFC 4 рақобат гузаронида 2 ғалаба ва 2 бохт дорад. Ин хулоса аз ҷониби ки ва чаро гирифта шудааст маълум нест, вале Лоиқ бо дарёфти шаҳрномаи нав имкон пайдо менамояд, ки дар UFC ҳунарнамоии худро идома бидиҳад. Лоиқ кай дар куҷо ва бо ки рақобат мекунад ҳанӯз маълум нест. Тавре медонед, ташкилоти Беллатор барҳам хӯрд. Дар ин организатсия як тоҷик баромад мекард, ки ӯ Сарвар Ҳамидов буд. Тамоми варзишгарони Беллатор ба PFL гузаштанд. мусобиқае ки 2 маротиба Лоиқ Раҷабов дар финали он баромад карда буд. Акнун Сарвар бо PFL шаҳрнома баст дар ин лига баромад мекунад. Сарвар Ҳамидов дар корномаи варзишии худ 16 моҳриба гузаронида 16 ғалаба ба даст овардааст. Ба фикри шумо кадом лига беҳтар буд? Беллатор ё PFL? Акнун бармегардем ба бозии Реалу Сити. Собиқ бозигари шаҳриҳо ва тими Барселона Агуэро гуфта буд, ки агар Ман Сити ғалаба накунад, ман ким куҷои худро буридам мепартоям. Бачаҳо, шумо бигӯед, ки воқеан ҳам ин корро анҷом дода тавонист ё на? барномаи Формула 55ро дар телефонҳои худ скачат ё ҳифз карда бидуни мушкилӣ аз он истифода баред. Баъди ҳар як 10 рӯз онҳое ки 555 баллро ба даст меоранд, мо барояшон iPhone 15 Pro Max-ро тақдим мекунем. бо ҳамин тамом, то дидорҳои навбатӣ, сарбаланду муваффақ бимонед. Хайр.